Э, чӣ? Фақат нагӯ, ки танаббӯи такамена. Не, бачам, ман дигар чӣ гуфтани ҳастам. Мефорам аҷам. Ҷанговари аждаҳо. Чӣ? Не, бачам. Не, не, аввал ту гавзан. Хай, майли, гӯш ки набошам, мара мефорам, ки ту ҷанговари аждаҳо шавӣ. Э, чӣ, ота, ту прикол кардасти? Рӯзои охир рафти ранги клон, кадом бината механда охир. Яку ман аждаҳоро ба дасти рост мезанам, ба дасти чап мезанам. Хай, худ газан бо айма да тар медонӣ. Не, падананат, ба тавар мезанӣ. Ба тавар? Беӯшам ба ду чӯқоқо чикор карда метунӣ? Чунеста охир. Ман туро дар пеши як устоди беҳтарин мемонам. Ҳамун карши сарзадагӣ? Ихе нагӯ, устоди ту мешава. Э, не. Ба ҳар ҳол, чӣ каде боша, устодай толи паго ҷанг мерӣ, ӯ устод туро ба кади аждаҳо чӣ хел ҷанг кардана ёд метаҳад. Ту бояд дар ҷанг адаҳ нашӣ, хомада рост бигӣ, ба ақлт кор кӣ, бо наган, ки амихе ота, амихе бача. Худат киҷо рафтеси, ота? Командировка. То омадаата ягон арӯс биёрум, ота? Не, хай, майли набошам, хушрӯ хонаро нигоҳ кун, акафои машқи ча ма омадагӣ бошам, ки ту зур шидагӣ бошӣ, ман мумкин биё. Друзья, вот этот показывает по телевизору, общественный телевизор. Вот это как бы для детей. Это что, разве таджикский язык? Это наш язык такой? Такой есть таджикский язык разве? Это показывают по телевизору канал какой-то Сомон, что-то такой, кит, что-то такой. И оно называется Аждаҳорҳо. Вот. Я не знаю, что это за язык. Это для детей. Это еще дети посмотрят, как бы.